ассалому алейкум бирандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз дар барнома тоҷикистон кишвари пешоҳангу ташаббускор дар ҳалли мушкилоти глобалӣ сатҳи баланди омодагии душанбе ҷиҳати баргузории конфронси навбатии байналмилалӣ. тоҷикистон ба кишвари транзитӣ табдил меёбад. вусъати корҳои сохтмонӣ дар роҳи автомобилгарди душанбе кулма қитъаи қалъаи хум ванҷ даромадгоҳи ноҳияи рӯшон. ҷабҳаи бузурги созандагӣ дар шаҳру деҳоти тоҷикистон, бунёди 112 иншоот дар ноҳияи носири хусрав. рушди хизматрасонии роҳу нақлиёт дар деҳот, бунёд ва навсозии роҳҳои автомобилгард дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ. сокини саховатпешаи шаҳри Истаравшан маблағи барои сафари ҳаҷ ҷамъ кардаашро баҳри кофтани чоҳи амудии оби нӯшокию полезӣ сарф намуд. хизмат ба ватан шараф аст. истиқболи гарму самимии ҷавонони ҷасуру ватандӯст пас аз адои хизмати ҳарбӣ дар шаҳри Исфара. шарҳи ин ва дигар мавзӯъҳои мубрам дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. 20 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбари олии инқилоби ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Оятуллоҳ Саид Алӣ Хоманаӣ барқаи изҳори тасаллӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст. олиҷаноб, хабари даргузашти фоҷиавии раиси ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ ва ҳайати ҳамроҳонаш боиси андӯҳи гарони мо ва тамоми мардуми Тоҷикистон гардид. мо ба шахсияти Саид Иброҳим Раисӣ ҳамчун арбоби барҷастаи давлатӣ арҷ мегузорем. саҳми созандаи зиндаётро дар рушду номои ҳамаҷонибаи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои судманди Тоҷикистону Эрон ҳалли масъалаҳои минтақавию байналмилалӣ баланд арзёбӣ менамоем. дар робита ба ин талафоти бузург ба шумо олиҷаноб, мардуми дӯсту бародари Эрон, аҳли хонавода ва наздикони фавтидагон ҳамдардӣ ва тасаллияти самимӣ ин ҷонибро иброз менамоям. аз худованди мутаол барои шаҳидшудагон раҳмату мағфират ва ба мардуми кишвари дӯсти Эрон сабри ҷамил хоҳонам. дар ин лаҳзаҳои ғамангез дар канори Эрон ва мардуми он ҳастем. 20 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муовини аввали раиси ҷумҳурии исломии Эрон муҳтарам Муҳаммад мухбир барқаи изҳори тасаллӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст. ҷаноби олӣ, хабари фоҷиавии даргузашти раиси ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ ва ҳайати ҳамроҳаш бар асари суқути чархбол боиси андӯҳи амиқи мо ва тамоми мардуми Тоҷикистон гардид. мо ба шахсияти арбоби барҷастаи давлатӣ Саид Иброҳим Раисӣ арҷ мегузорем ва нақши ӯро дар густаришу тамиқи робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои гуногунҷанба миёни Тоҷикистону Эрон ва ҳалли масоили умдаи минтақавию байналмилалӣ қадр мекунем. дар робита ба ин муносибати гарон ба шумо мардуми дӯсту бародари Эрон, пайвандону наздикони шаҳидшудагон ҳамдардӣ ва тасаллияти самимии ин ҷонибро изҳор намуда аз худованди мутаол сабри ҷамил хоҳонам. дар ин лаҳзаҳои ғамангез дар канори Эрон ва мардуми он ҳастем. 20 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иштироки раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, роҳбарони як қатор сохторҳои марказии кишвар ва вазорату идораҳои ҷумҳуриявӣ машварати корӣ доир намуданд. дар машварат нахуст масоили вобаста ба бартараф намудани оқибатҳои офатҳои табиӣ дар минтақаҳои гуногуни кишвар, таъмиру боз намудани роҳҳои осебдида ва расонидани кӯмакҳои зарурӣ ба мардуми зарардида баррасӣ шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба ин масоил ва ҳамчунин барои иҷрои супоришҳои рӯзи 9 марти соли равон дар мулоқот бо намояндагони фаъоли аҳли ҷомеа ва ходимони дин додашуда аз ҷумла барои таъмини волояти қонун ва амну суботи устувор дар ҷомеа ба масъулин супоришҳои мушаххас доданд. идомаи ахбор. имрӯз дар ҷумҳурии Индонезия форуми даҳуми об оғоз гардид. дар чорабинии сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳӣ Расулзода иштирок ва суханронӣ намуданд. Наврӯз Шоҳи Азизулло гузориш медиҳад.
20 май дар шаҳри Балии ҷумҳурии Индонезия форуми 10-уми байналмилалии об оғоз гардид ки дар он ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода иштирок намуд. дар ҷаласаи ифтитоҳии форум сарвазири мамлакат таъкид кард ки ҳадафи Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳалли мушкилоти обу иқлим ва таъмини ҳаёти осоишта барои мардуми сайёра равона карда шудааст. Тоҷикистон дорои захираҳои бои гидроэнергетикӣ буда ташаббусҳои ҷаҳонӣ дар масъалаи обу иқлим ва пиряхҳо ба нафъи тамоми мардуми сайёра нигаронида шудааст. иттилоъ дода шуд ки шаҳри Душанбе аз 10 то 13 июни соли 2024 мизбони конференси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 мебошад ва ҳозирин барои иштироки фаъолона дар он даъват карда шуданд. ҳамчунин дар доираи форуми 10-уми байналмилалии об мулоқоти сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо президенти Индонезия Ҷоко Видодо баргузор гардид. ضمن وخوری مسائل همکاری تاجیکستان و اندونزیا در بخش‌های مختلف از جمله تحکیم زمینه‌های حقوقی، رشد رابطه‌های تجارتی اقتصادی، جلب سرمایه، آب و انرژتیکا، صنعت، نقلیات، فرهنگ، معارف و مبارزه با خطر و چالش‌های معاصر مورد بررسی قرار گرفت. همچنین طرف‌ها راجع به برگزاری کنفرانس سوم بین‌المللی سطح بلند اوید به 10 ساله بین‌المللی عمل آب برای رشد استوار سال‌های 2018-2028 مبادله افکار نمودند. برنامه اخبار ادامه می‌دهیم. بر اثر سقوط چرخبال پرزیدنت جمهوری اسلامی ایران ابراهیم رئیسی، وزیر کارهای خارجه امیر حسین عبداللهیان و هیئت همراهان او به هلاکت رسیدند. در این باره جمعیت هلال احمر ایران رسما اطلاع داده است. در داخل چرخبال همچنین والی ولایت آذربایجان شرقی ملیک رحمتی و امام پنج وقته شهر تبریز محمد علی الهاشم نیز همراه بوده است. طور اگنتی مهر اطلاع می‌دهد همه مسافران و هیئت سرنشینان در صدمه چرخبال در قسم شمال و غربی ایران به هلاکت رسیدند. در جای حادثه کارهای تفتیشاتی جریان دارد. بر اثر سقوط چرخبال پرزیدنت جمهوری اسلامی ایران ابراهیم رئیسی، وزیر کارهای خارجه امیر حسین عبداللهیان و هیئت همراهان او به هلاکت رسیدند. در این باره جمعیت هلال احمر ایران رسما اطلاع داده است. در داخل چرخبال همچنین والی ولایت آذربایجان شرقی ملیک رحمتی و امام جمعه شهر تبریز محمد علی الهاشم نیز همراه بوده است. طور اگنتی مهر اطلاع می‌دهد همه مسافران و هیئت سرنشینان در صدمه چرخبال در قسم شمال و غربی مملکت به هلاکت رسیدند. در جای حادثه کارهای تفتیشاتی جریان دارد. در شهر دوشنبه با افتخار روز جوانان تاجیکستان هفته علم، تکنولوژی، اینوواسیا و اختراعکاری نورسان و جوانان شهر دوشنبه زیر عنوان دوشنبه شهر هوشمند دایر شد. گزارش نوبتی در این خصوص. در دایره هفته علم، تکنولوژی، اینوواسیا و اختراعکاری نورسان و جوانان شهر دوشنبه زیر عنوان دوشنبه شهر هوشمند، اینوواسیونی و تکنیکی و تکنولوژی، مؤسسه‌های اینوواسیونی و تکنولوژی، علمی و تعلیمی و شرکت‌های بخش آیتی برگزار گردید. در نمایشگاه بیش از 48 اداره و تشکیلات زیاده از 200 نامگوی لایحه و محصولات خود را به نمایش گذاشتند. مهمانان و اشتراکداران در نمایشگاه با دستاوردهای مذکور شناخته شدند. برگزاری نمایشگاه مال و محصولات عامل مهمی بیدار نمودن انگیزه شوق و رغبت خوانندگان به آموزش فن‌های طبیعی دقیق و ریاضی ارزیابی گردید. در مراسم افتتاح آن نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه، مسئولین اگنتی اینوواسیا و تکنولوژی‌های رقمی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، مسئولین اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان، نمایندگان وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان و دیگر وزارت و اداره‌ها شرکت نمودند. مراسم با شکوه را مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه افتتاح نموده ذکر کرد که هفته با تشبث به واسطه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی
бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот, рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеаи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, бедор намудани шавқу рағбати хонандагон ба эҷодкорӣ, омӯзиши амиқи илмҳои дақиқ ба риёзӣ, ташаккули сатҳи фарҳанги техникӣ, сайқал додани донишу маҳорат ва дастгирии ихтироъкорону навоварони наврасу ҷавон, ҷалби хонандагону донишҷӯён ба омӯзиши фанҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, инчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар байни хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе баргузор карда мешавад. Бояд гуфт, ки ҳафтаи илм, технология, инноватсия ва ихтироъкории наврасону ҷавонони шаҳри Душанбе то 24 май идома дошта, дар доираи он озмуну чорабиниҳои гуногун оид ба илм, технология, инноватсия ва ихтироъкорӣ дар байни хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт гузаронида мешавад. با استقبال جشن 35-سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، کارهای ساختمانی در راه автомобилгарди Душанбе Кулма، قطعه قلعه خم ونج در آمدگاه ناحیه روشن وسعت داده می شود. تفصیلات بیشتر در گزارش خبرنگارانی با. بنیاد راه و پل و توسط آن تامین نمودن شرایط ارزنده زندگی به ساکنان مملکت از هدف‌های محوری محسوب یافته در این سمت در تاجیکستان تدبیرهای بزرگی آبادانی انجام داده می شود. با نظرداشت افضلیت ساحت در رشد ساحه‌های اجتماعی و اقتصادی در ولایت مختار کوهستان بدخشان، تجدید و برقرارسازی راه ماشینگرد قلعه خم ونج دروازه ناحیه روشن، ساختمان دو نقب با درازی 5.2 کیلومتر و مبلغ 2.2 میلیارد سومانی، ساختمان دو پل با درازی 283 متر از بالای دریاهای غوند و شارق دره، 4.5 کیلومتر راه و دالان‌های ضد ترموی و مبلغ 342 میلیون سومانی ادامه دارد. کارهای ساختمانی در راه ماشینگرد قلعه خم ونج دروازه ناحیه روشن ماه سپتامبر سال 2022 آغاز گردیده. تا این مدت با استفاده از تکنیک و مکانیزم‌های ضروری کارهای ترکشی و خاکنی، مستحکم کنی و وسیع‌سازی راه، آرماتوربندی و بتون‌ریزی در تکیه دیوارهای آهن و بتونی و سنگین به انجام رسیده. حالا در 40 قطعه راه کارهای خاکنی و خاکریزی، ساختمان تکیه دیوارهای آهن و بتونی و سنگین، شنانیدن قبرهای قطرشان گوناگون و کارهای آماده نمودن مساله آهن و بتونی در 18 قسمت دیگری را وسعت داشته. کارمندان و متخصصان کوشش نموده ایستادند که کارهای ساختمانی را در این مسیر با صفت بلند و جوابگوی طلبات به انجام رسانند تا به مردم سالیان زیاد خدمت رساند. موافق لایحه کارهای ساختمانی در راه автомобилгарди قلعه خم ونج دروازه ناحیه روشن از کیلومتر 371 دهه چهارباغ ناحیه درواز آغاز گردیده درازی راه 109 کیلومتر را تشکیل می‌دهد. در دایره لایحه برای تامین حرکت دائمی واسطه‌های نقلیات سمت حرکت نه اینکه به مرکز ناحیه درواز بلکه از شفت آن صورت می‌گیرد و برای بنیاد این قسمت را تا امروز کارهای زیاده از جمله ساختمان ستونپایه پل و دیوارهای آهن و بتونی به انجام رسیده. در دیگر قسمت‌های را کارهای بتون‌ریزی ادامه دارد. با بنیاد دو نقب، 15 پل ماشین‌گذر و انجام دیگر تدبیرها مسافه را به 93 کیلومتر لایحه‌ای برابر گردیده در نتیجه 16 کیلومتر راه کوتاه می‌شود. در اساس دستور سفارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان راه ماشینگرد قلعه خم ونج دروازه ناحیه روشن موافق نقشه پیش بینی شده با سطح و صفت بلند و رعایت معیارهای راهسازی بنیاد گردیده. در روزهای تجلیل جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی مورد استفاده قرار داده می شود. راه مذکور دشوارگذر بوده از بین قطارکوهای درواز می گذرد. فرمایشگر این طرح وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان و هماهنگسازی آن مرکز تطبیق لایحه تجدید راه автомобилгарди دوشنبه چناق بوده. حالا کارهای ساختمانی با جلب تکنیک و کارگران و متخصصان محلی و خارجی قریب در همه نقطه ها ادامه دارد. از جانب مهندسان، مشورتچیان رفت کارهای ساختمانی همه روزه زیر نظارت دائمی قرار داده شده است.
مقصد اساسی ساختمان انشاءات مذکور تأمین نمادین بی‌خطری و حرکت منتظم واسطه‌های نقلیات از جمله به معیارهای بین‌المللی مطابق نمودن حالت و اندازه‌های گیومتری راه، اینچنین صرف نمودن وقت و سوزشواری برای کشاندن مال‌های نیاز مردم در همه فصل سال، تأمین جای‌های کاری و پس نمودن سطح کمبزاعتی در حدود جمهوری به حساب می رود. راه با نظرداشت طلبات جهانی ساحه راهسازی بنیاد می گردد. هدف ما کارگران و متخصصان به آن روانه کرده شده است که در دایره عملی گردانی هدف‌های حکومت جمهوری تاجیکستان برای حرکت واسطه‌های نقلیات و انتقال مال و محصولات شرایط مساعد فراهم آوریم. امروز در برابر انجام کارهای ساختمانی همزمان رفت آمد و انتقال مال و محصولات طریق راه مذکور به یگان مشکلی و در وقت‌های معین شده صورت می‌گیرد. این شب و روز رانندگان و مسافران همگی در 4 ساعت بیش از 100 کیلومتر راه را سپری می‌نمایند. از حساب کوتاه گردیدن وسیع راه رفت آمد رانندگان و مسافران آسان و بدون مشکلی صورت گرفته. در این برابر وقت صرفه می‌گردد. در انشاء موافق لایحه 15 پل، 2 نقب ماشین‌گذر با درازی 5200 متر، 5 دالان ضد ترموی، دیوارهای آهن و بتونی، 200 قبور آبگذر و چراغانکنی 14 دهه ناحیه‌های درواز و ونج با درازی بیش از 17 کیلومتر به نقشه گرفته شده است. نقب ماشین‌گذر قطعه یکمی کیورون جور با مسافه 3 کیلومتر 480 متر را تشکیل می‌دهد. بعضی کارهای ساختمانی در همین نقب از روی نقشه تحریزی گردیده رفته ایستادند. کارهای آهن و بتونی در همین نقب با مسافه 720 متر کارهای آهن و بتونی به انجام رسیده. کارهای پرمکنی با مسافه 940 متر به انجام رسیده ایستادند. کارمندان و متخصصان مرکز تطبیق لایحه تجدید راه اتومبیلگرد دوشنبه چناق در همکاری با شریکان رشد کوشش نموده ایستادند که کارهای ساختمانی را با استفاده از باد و هوای مساعد و شرایط فراهم گردیده با صفت بلند انجام دهند. ساختمانچی‌ها که بیشترشان را ساکنان ناحیه‌های درواز و ونج تشکیل می‌دهند، با سر و لباس خوراک گرم تامین بوده برای عوض کارشان با معاش خوب تامینند. بعد از انجام پوره کارها، معیارها و قاعده‌های ساختمانی به درجه سوم تکنیکی داخل می‌گردد. راه از دو خط حرکت عبارت بوده پهنایی استانداردی اون با 12 متر برابر می‌گردد. بنیاد قطعه راه ماشینگرد دوشنبه کلمه قطعه قلعه خون ونج سرحد ناحیه روشن مثل قطعه‌های دیگر طبق استانداردهای جهانی براه مانده شده و پیوستن قطعه‌های دیگر شاهراهای دارای اهمیت بین‌المللی با مراتب زیاد گردن حمل و نقل مسافران، مال و محصولات و رفت آمد باز هم بهتر و به خطر اهالی مملکت و ولایت مختار کوهستان بدخشان و تا جمهوری مردم چین صورت می‌گیرد. در اینجا خواباندن ماتریال ها خوش صفت قبط به قبط ادامه یافته و تنها پس از سنجشی آزمایشگاه گذاشتن به قبط آینده اجازه داده می شود. توسط این را چی نقلیات های بارکش و چی نقلیات های مسافرکش به یگان خیلی ممانعت رفت آمد کرده، در نتیجه سطح کمبزاعتی خیلی پس می شود. از اول لایحه یعنی از کیلومتر 1 تا کیلومتر 1600 کارهای تکیه دیوارهای آهن بتونی، در کیلومتر 2 باشد کارهای سنگ دیوارها و اینچنین تکیه‌گاه‌های دیواری، در کیلومتر 3 خواباندن ماتریال‌های خوش صفت قبط به قبط، در کیلومتر 5 تا 7 خواباندن قبورهای زیرزمینی یعنی که آبگذرها، سیلگذرها و از کیلومتر 7 تا کیلومتر 15 الکی خواباندن قبط روی زیر اسفالت با سرعت بلند ادامه داشته. در روستای کوتاه‌ترین این کار به انجام میرسد. کندن کوپورها باشد در کیلومتر 26 و در کیلومتر
44 با سرعت بلند دوام دارد. ما راهسازان کوشش می‌نماییم که برای هر چیز زودتر با صفت خوش صفت سپردن و اینچنین با معیارهای طلبات زمانوی جواب بودن این راه سعی کوشش خود را روانه ساخته برای خلق خدمت خود را روانه سازیم. کارخانه کارکرد سنگ و شغل که از جانب مرکز تطبیق لایحه‌های تجدید راه‌ها بنیاد گردیده است برای در آینده تامین نمودن محصولات ساختمانی در ساختمان راه اتومبیلگرد مذکور استفاده می‌گردد. عین حال در کارخانه به مقدار ضروری سنگ و شغل ذخیره گردیده محصولات بعد در این قسمت راه استفاده می‌گردد. مقصد اساسی ساختمان انشاءات مذکور تامین نمودن بی‌خطری و تامین حرکت منتظم واسطه‌های نقلیات از جمله به معیارهای بین‌المللی مطابق نمودن حالت و اندازه گیومتری راه، همچنین صرفه نمودن وقت و سودجویی برای کشانیدن مال‌های نیاز مردم در همه فصل سال، تامین جای‌های کاری و به این وسیله بالا برداشتن سطح زندگی مردم میباشد. نورعلی سوامدین، مهروز جمعه، بهادر حسنزاد، اخبار. барқарорсозӣ ва беҳтаркунонии роҳи автомобилгарди бохтар леваканд ва левакан лолазор данғара ки дарозии он 68.7 километрро дар бар мегирад, корҳои сохтмонӣ тибқи нақша ҷараён дорад. дар доираи лоиҳаи мазкур такядеворҳо, қубурҳои обгузар, истгоҳҳои нақлиётӣ, хонаи модару кӯдак, нуқтаҳои фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, сохтмону азнавсозӣ, пулҳо, насби чароғакҳои роҳнамо ва аломатҳои роҳ пешбинӣ шудааст. гузориши ҳамкорони мо. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо талошу дастгириҳо ва татбиқи барномаҳои мукаммал ва сармоягузориҳо ҷумҳурии Тоҷикистон марҳила ба марҳила рушд намуда шароити мусоиди кор ва зиндагии аҳолӣ таъмин мегардад. хоса инфрасохтори гуногуни хизматрасонию маишӣ мукаммал карда мешавад. иқдоми навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ободонии роҳҳо ки татбиқи амалии яке аз стратегияҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон яъне баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ мебошад, имрӯзҳо вусъат дошта бо ташаббуси ҳукумати мамлакат ва ҷалби шарикони рушд роҳҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта таъмиру аз навсозӣ карда мешаванд. бунёду навсозии қитъаи роҳи автомобилгарди бохтар леваканд ва леваканд лолазор данғара ки имрӯз бо маром ҷараён дорад аз ҷумлаи чунин тадбирҳо мебошад. бунёду навсозии қитъаи мазкур аз се марҳила иборат буда. марҳилаи якум қитъаи роҳи автомобилгарди бохтар леваканд аст ки дарозии он наздики 10 километрро ташкил медиҳад. дар масири бохтар леваканд бо ҷалби техникаҳо ва мутахассисони баландихтисос тақрибан беш аз 8 километри қабати аввали роҳ асфалтпӯш карда шудааст. дар қитъаи мазкур як гузаргоҳи зиризаминӣ бо дарозии 60 метр ба нақша гирифта шудааст ки корҳои сохтмонӣ бо ҷалби мутахассисони касбӣ ҷараён дорад. дар баробари ин дар қитъаи мазкур сохтмони ду гузаргоҳи рӯизаминӣ, 5 такядевор бо дарозии умумӣ 554 метр, 5 қубури обгузар, истгоҳи нақлиёт, васлу насби новаҳои оҳану битонӣ, чароғонкунонӣ, инчунин насби аломатҳои роҳ ва бунёди дигар иншооти зарурӣ пешбинӣ гардидааст. бояд гуфт ки баъд аз таҷдиду навсозӣ роҳи мазкур ба категорияи 1B техникӣ баробар мешавад. баъд аз бунёду навсозӣ роҳи автомобилгарди бохтар леваканд дар асоси стандартҳои байналмилалӣ солҳои зиёд ба мардум хизмат менамояд. марҳилаи дуюми бунёду навсозии роҳи мошингарди леваканд лолазор 30 километрро ташкил медиҳад. ин қитъаи роҳ ки ҷузъи асосии барқарорсозӣ ва беҳтаркунии масири автомобилгарди бохтар данғара қитъаҳои бохтар леваканд ва леваканд лолазор ба ҳисоб меравад, бо таҷдиду навсозӣ рафтуомади доимии сокинонро дар тамоми фасли сол таъмин менамояд. дар марҳилаи дуюми роҳ корҳои тахту ҳамворкунӣ, омодасозии роҳҳои душворгузар дар минтақаҳои кӯҳӣ идома дошта, насби қубурҳои обпарто дар минтақаҳои аҳолинишин ва омода намудани роҳ барои мумфаршкунӣ ба анҷом расида баъзе аз қитъаҳои роҳ асфалтпӯш шудааст. дар марҳилаи дуюми татбиқи лоиҳаи мазкур 28 қубури обгузар, 3 истгоҳи нақлиёт, насби сутунпояҳо барои чароғонкунӣ ва гузоштани аломатҳои роҳ ба нақша гирифта шуда. айни ҳол корҳои сохтмонӣ бо ҷалби техника ва механизмҳои гуногун идома дорад.
таҷдид ва беҳтаркунонии ҳолати бехатарии роҳи бохтар левакан ва левакан лолазор марҳилаи дуюмро ҷамъияти пӯшидаи корхонаи асфалту бетон ба ӯҳда дошта раванди иҷро ва амалии лоиҳаи ҳамарӯза аз ҷониби мутахассисони маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо назорат карда мешавад. бунёду навсозии роҳ аҳамияти бузурги иқтисодию иҷтимоӣ дошта дар беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва рушди иқтисодиёти мамлакат заминаи устувор мегузорад. корҳои сохтумонӣ дар марҳилаи сеюм бунёду навсозии қитъаи роҳи лолазор данғара низ ҷараён дорад. дарозии қитъаи мазкур 28 километрро ташкил дода ба категорияи сеи техникӣ баробар мешавад. таҷдиди роҳи мошингарди лолазор данғара марҳилаи сеюм ки дарозии он 28 километрро дар бар мегирад, корҳои сохтумонии қитъаи лолазор данғараро ширкати ватании ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди идеал сервис бар ӯҳда дошта кӯшиш намуда истоданд ки корҳоро мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ сохта ба истифода диҳанд. барои аз навсозии роҳи мазкур коргарони маҳаллӣ ба кор ҷалб шуда тавассути техникаву механизмҳои зарурӣ корҳои роҳсозӣ бо маром ва сифати баланд идома дорад. қобили қайд аст ки роҳи мазкур аз ҳудуди 7 деҳоти ноҳияи данғара мегузарад ва бунёди роҳ ба боз ҳам беҳтар шудани сатҳи иҷтимоии аҳолӣ шароити хубро фароҳам меорад. ба ҳолати имрӯза қабати аввали роҳ пурра асфалт пӯш шуда қабати дуюми мунфаршкунӣ идома дорад. корҳои сохтумонӣ бо ҷалби техникаҳо дар километри 66 бо маром ҷараён дорад. бо татбиқи пурраи лоиҳаи барқарорсозӣ ва беҳтаркунонии роҳи автомобилгарди лолазор данғара мушкилоти чандинсолаи сокинон бартараф ва сифати хизматрасонӣ беҳтару хубтар гардонида мешавад. ҳар як иқдоми созандаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти бунёду азнавсозии роҳ қадамҳои устувор барои як кишвари воҳид табдил додани Тоҷикистони соҳиби истиқлол мебошад. шоҳроҳи мазкур аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дошта мутобиқ сохтани он ба стандартҳои ҷаҳонӣ мебошад. дар ноҳияи Носири Хусрав дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 112 иншоот ба нақша гирифта шудааст. айни замон сохтмони иншооти таъйиноташ гуногун бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорону сокинони маҳаллӣ ҷараён дорад. гузориши хабарнигори мо дар ин хусус. дар маҷмӯъ то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон бунёду ба истифода додани 112 иншоот ба нақша гирифта шудааст. айни замон раванди созандагиҳо дар соҳаҳои гуногун ҷараён дошта ҳадаф ба таъмини заминаҳои рушди дучанд ва беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии мардум равона карда шудааст. дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, татбиқи нақшачорабиниҳо ва бо эҳсоси баланди хештаншиносӣ саҳмгузории сокинон дар раванди ободонӣ имкон фароҳам овард ки омодагиҳо дар сатҳи баланд таъмин карда шавад. вобаста ба сазовор ҷашн гирифтан аз 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Носири Хусрав 112 иншоот ба нақша гирифта шуда то имрӯз 96 иншоот ба истифода дода шудааст ки қариб 87% нақшаро дар бар мегирад. Носири Хусрав аз ҷумлаи ноҳияҳои дурдаст дар вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. Истиқлоли давлатӣ, таваҷҷуҳи ҳукумати мамлакат, осудагӣ ва меҳнати пайвастаи мардум рушди тадриҷии онро таъмин кардааст. кӯчаҳои марказии ноҳия мунфарш карда шуд ва ҳоло бунёди манзилҳои истиқоматӣ барои хизматчиёни давлатӣ ҷараён дорад. омодагӣ барои мунфарш кардани роҳҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти Истиқлол ва бунёди бинои иловагии дуошиёнаи мактаб дар ҷамоати деҳоти Фирӯза мисоли саҳмгузории фаъолонаи мардум дар раванди корҳои ободонӣ дониста мешавад. аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ дар маркази ноҳия сохтмони як хонаи хизматӣ барои 12 оила корҳои сохтмонӣ рафта истодааст ва дар нақша аз имсол ба истифода диҳем. дар маркази ноҳия бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ 12 километр роҳҳо мунфарш карда шуда истодаанд. вобаста ба ҳамин дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурӣ мардуми шарафманди ноҳияи Носири Хусрав ҷавобан ба ин ғамхориҳо дар сиёсати ободкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззам миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ дар ҷамоати деҳоти Фирӯза сохтмони як
симфхонаи иловагӣ аллакай оғоз гардида ошонаи дуюми сохтмон ба анҷом расонида корҳо дар болопӯши бино рафта истодааст. инчунин дар ҷамоати деҳоти истиқлол барои мунфаш кардани роҳҳои байни деҳаҳо бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ бо харидори битум ва шағал корҳои барои мунфаш кардани кӯчаҳо рафта истодааст. дар ҷамоати деҳоти истиқлол дар деҳаи чӯпонқишлоқ бошад барои ба иваз намудани симчӯбҳои деҳаҳо аллакай 120 дона симчӯбҳо дар нақша гирифта харидорӣ карда барои васл насл омода мебошанд. аз 112 иншооте ки бунёдашон то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Носири Хусрав ба нақша гирифта шудааст, аллакай 96 иншоот ифтитоҳ карда шудааст. айни замон дар заминаи дастгириҳои ҳукумати мамлакат ҳадафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Носири Хусрав ба татбиқи нақшачорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ заминагузорӣ барои рушди дучанди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии мардум равона карда шудааст. наврусиҳи азизулло Баҳодур Ҳасанзод, ахбор. бунёди роҳҳои автомобилгард барои таъмини ҳаракати бемамонияти ронандагону мусофирон ва интиқоли саривақтӣ молу маҳсулот мусоидат менамояд. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ сохтмони роҳи мошингард дар масофаи 14 километр оғоз шуд. Олим Носирзода гузориш медиҳад. дар доираи амалисозии иқдомҳои созанда ба муносибати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ташаббусу саҳмгузориҳои сокинону соҳибкорон мунфашсозии роҳи аҳамияти маҳаллӣ дошта оғоз гардида дар ин самт корҳо бомаром идома дорад. айни замон корҳои мунфашкунӣ дар ҳудуди деҳаи Файзободи ҷамоати деҳоти Даштигуло оғоз шуда, роҳи мазкур то ҳудуди деҳаҳои ҷамоати деҳоти Панҷруд ва ҷамоати шаҳраки Москва мунфарш карда мешавад. корҳои сохтмонӣ як моҳ инҷониб идома дошта бо ҷалби техникаву механизмҳои пуриқтидори зарурии роҳсозӣ ва қувваи корӣ аз ҳисоби сокинон бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта мешавад. ҷиҳати амалисозии иқдоми мазкур ки дар партави ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакат роҳандозӣ гардидааст, дар баробари сокинон соҳибкороне ки дар дохил ва хориҷи кишвар ба фаъолияти меҳнатӣ ва соҳибкорӣ машғуланд ҳиссаи сазовор доранд. роҳи автомобилгарди мазкур тибқи лоиҳа бо 6 метр паҳноӣ ва наздики 14 километр дарозӣ бо харҷи қариб 15 миллион сомонӣ бунёд карда мешавад. андозаи ғафсии мунфаршавии роҳ 8 сантиметрро ташкил медиҳад. ҳамзамон аз ду ҷониби роҳ обравҳои бетонӣ ва чароғонкунии ин масир дар назар дошта шуда, дар шафати он роҳи пиёдагард низ бунёд карда мешавад. бо мақсади таъмини сифатнокии сатҳи баланди иншооти бунёдшаванда мутахассисони варзидаи соҳавӣ ҷалб гардида, ҳамзамон раванди корҳои сохтмонӣ аз ҷониби масъулон ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия мунтазам назорат бурда мешавад. иншооти мазкур дар заминаи амалисозии яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромадани кишвар аз бунбаси коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани он бунёд шуда истодааст. мунфарш гардидани роҳи автомобилгарди мазкур мушкилоти чандин солаи сокинонро бартараф сохта баҳри беҳтарсозии сатҳи некуаҳволии мардум ва таъмини зиндагии шоистаи аҳолӣ мусоидат менамояд. ҳоло мо дар ҷамоати Даштигуло ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ шоҳиди он ҳастем ки дар қатори дигар иншоотҳои ҷашнӣ роҳи байни ҷамоати Даштигуло ва ҷамоати Панҷруд ки зиёда аз 2.5 километрро дар бар мегирад аз фарпӯш карда истодаанд. бо дастгирии соҳибкорони ҷамоати Даштигуло мардони сахаватманди ин деҳа кор пеш рафта истодааст. ҳар як шахс бояд сами худро дар бораи обод кардани ин меҳан ва барои нигоҳ доштани сулҳу суботи Тоҷикистон ҳиссаи худро гузорад. миннатдории худро барои ин мардони соҳибкор мерасонам ки сами худро дар обод кардани ин ватани меҳан гузошта истодаанд. баромадан аз бунбаси коммуникатсионӣ яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, марҳила ба марҳила дар ин самт дастовардҳои назаррас арзи вуҷуд намуда истодааст. афзоиши ба тадриҷи воситаҳои гуногуни нақлиётӣ низ дар мамлакат аз дастовардҳои муҳим ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии мардум дониста мешавад. чунин вусъат ёфтани тадбирҳои созандагӣ ва давра ба давра фароҳам омадани шароити мусоиди фаъолият ва зиндагии беҳтар барои сокинон пеш аз ҳама самараи истиқлолияти давлатӣ ва таъмини оромиву суботи пойдор дар кишвар мебошад. аз ин роҳи автомобилгарди бунёдшаванда 65 000 аҳолии се ҷамоати ноҳия ва дигар сокинону меҳмонон ба таври васеъ истифода менамоянд. тибқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бахшида ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, амалисозии дигар иқдомҳои созанда низ дар назар дошта шуда, дар ин самт тадбирҳои зарурӣ идома доранд. Олим Носирзода, Олими Мирзо, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, ахбор.
идомаи ахбор. корҳои сохтмонӣ дар бинои маъмурии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷаббор расулов оғоз гардид. иншооти мазкур аз 3 ошиёна иборат буда тариқи ҳашар сохта мешавад. гузориши абдуваҳоби абдусаттор ва дилшод юсуфӣ. замони соҳиб истиқлолии мамлакат дар ноҳияи ҷаббор расулови вилояти суғд дигаргуниҳои куллӣ ба амал омада бо дастгирии ҳукумати мамлакат сатҳҳо иншооти таъиноти гуногун сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. имрӯзҳо азми мардуми ноҳия ба он равона шудааст ки ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон амалҳои созандагию бунёдкорӣ боз ҳам тақвият ёбад. дар ин радиф нақшаҳои созандагӣ мавриди амал қарор дорад ки аз бунёди биноҳои баландошиёнаи истиқоматии коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ, мактабу кӯдакистонҳо, марказҳои муосири савдою хизматрасонӣ ва дигар иншооти ҳаётан муҳим иборат аст. бунёди бинои маъмурии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷаббор расулов ки сохтмонаш оғоз гардид идомаи мантиқии ҳамин раванд буда тариқи ҳашар аз тарафи аъзо ва ҷонибдорони ҳизб амалӣ карда мешавад. дар асоси лоиҳа бино аз 3 ошиёна иборат буда дорои 8 ҳуҷраи корӣ, маҷлисгоҳ, китобхона ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. масъулин азм доранд ки биноро то моҳи сентябри соли равон бо сатҳу сифати баланд ва риояи ҳатмии талаботу меъёрҳои сохтмонӣ сохта ба истифода диҳанд. ҳизбиёни ноҳия тасмим гирифтааст ки бинои маъмурии навро то ҷашни истиқлолият барои баҳрабардорӣ супоранд. дар ноҳия ҷаббор расулов кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии соли 1998 таъсис дода шудааст. то ин дам бинои маъмурии худро надошт. бо туфайли ғамхориҳои пешвои муаззами миллат, раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон ҷаноби олӣ имрӯз сохтмони бинои нав оғоз гардид. кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷаббор расулов зиёда аз 10 000 аъзо дошта фаъолияти густурда дорад ва саҳми кормандон ва аъзои он дар пешрафти ҷомеа ва анҷом додани корҳои ободониву созандагӣ назаррас мебошад. бояд тазаккур дод ки дар асоси дастуру супоришҳои раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар аксар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд биноҳои маъмурии ҳизби халқии демократии тоҷикистон сохта шудааст. дар шаҳру ноҳияҳои Панҷакен, Деваштич, Шаҳристон бошад ҷиҳати бунёди биноҳои маъмурӣ корҳо идома доранд. абдуваҳоби абдусаттор, дилшод юсуфӣ, ноҳияи ҷаббор расулов, ахбор. сокинону соҳибкорони кишвар бо ҷонибдории амиқ аз сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат саҳми арзандаи худро дар пешрафту шукуфоии бештари ватани муқаддас Тоҷикистон мегузоранд. соҳибкори ватандӯст дар шаҳри Исаравшан маблағи барои ба сафари ҳаҷ ҷамъ кардаашро баҳри кофтани чоҳи амудии оби нӯшокию полезӣ сарф намуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. аз сабаби танқисии оби полезӣ сокинону саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии деҳаҳои Боғикалон ва бодомзори ҷамоати деҳоти Гулисурхи шаҳри Истаравшан наметавонистанд даҳсолаҳо наздики 40 гектар заминҳои кишавандаашонро пурсамар истифода карда аз он ҳосили дилхоҳ рӯёнида сатҳи зиндагию фароватшонро беҳтар созанд. барои амалисозии ниятҳои хеш бошад маблағи казоӣ намерасид. ин мушкилии ҳамдеҳагонро пеши назар оварда бародарони соҳибкор Улуғбек ва Шосаид Саъдуллоев ки барои сафари ҳаҷи аҳли оила чандин сол ин ҷониб маблағ ҷамъ меоварданд, азми кофтани чоҳи амудӣ ва бо оби полезӣ таъмин намуданро карданд. туфайли омӯзиши маҳал ва амалисозии барномаи ҷаҳонии 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор дар солҳои 2018-2028 бародарони соҳибкор дар мавзеи Боғикалон бо харҷи 550 000 сомонӣ ва истифодаи техникаву таҷҳизоти муосир чоҳи амудӣ кофта имрӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар ин робита дар баландии заминҳои обёришаванда ҳавзи калони обнигаҳдорӣ ва тақсимкунанда бино намуда соҳибкорон барои то сари мазраъҳои кишаванда дастрас намудани оби полезӣ ба масофаи 920 метр облӯлаҳои қутраш 125 миллиметрӣ хубониданд ва бо ин васила наздик 40 гектар замини бекорхобидаро ба гардиши кишоварзӣ дароварданд. аз умқи чоҳи амудӣ дар ҳар соли 30 литр оби мусаффоф ҳавора зада то мазраъҳои ташналаб мерасад. ҷиҳати пешгирии талафёбии оби полезӣ бародарони соҳибкор Улуғбек ва Шосаид Саъдуллоевро ба андозаи 2,9 километри дигар облӯлаҳо харидорӣ ва то сари мазраъҳо васлу насб намуданд. мавриди тазаккур аст ки дар ин баробар бо дастгирии масъулини ҷамоати деҳоти Гулисур масъалаи эҳтиёҷоти бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин намудани наздик 5000 нафар аҳолии деҳаҳои Боғикалон ва Бодомзор то андозаи ҳалли хешро пайдо кард. баҳри дар амал татбиқ намудани сиёсати ободгаронаи пешвои муаззами миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки бобати фароҳам овардани шароитҳои мусоид барои мардум аҳолӣ ин қадар таваҷҷӯҳи худро равона карданд. имрӯз мардуми шарафманди шаҳри бостонии Истаравшан алалхусус ҷамоати деҳоти Гули Сурх имрӯз ин ташаббусро иқдом гирифтааст. чанде аз соҳибкорони ҷамоати деҳоти Гули Сурх тасмим гирифта буданд ки барои маблағҳое ки ба сафари ҳаҷ равона мегардид онро сарҷам намуданд ва ба аҳолии ҷамоати деҳот ки бисёр деҳаҳо аз кам будани оби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд имрӯз чоҳи амудиро ба ғунҷоиши қариб 30 литр об ва барои обёрӣ намудани ҳамзамон беш аз 40-50 гектар заминҳои беоб имрӯз ташаббус гирифта буданд ва ин иқдоми онҳо амалӣ гардида истодааст. басор рамзист ки дар ҷамоати деҳоти гулисурхи шаҳри Истаравшан ҷиҳати истиқболи сазовор аз ҷашни мукаррами 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иборат аз 50 банд нақшачорабинии ободонии созандагӣ таҳия гардида то имрӯз зиёда аз 35 иншоот аз қабили бунёди бинои маъмурии ҷамоати деҳот, шӯъбачаи кормандони бахши бехатарӣ ва амният, муассисаҳои соҳаи маориф тандурустӣ, боғчаву кӯдакистон, иншооти хизматрасонии маишӣ, фарҳанг ва варзиш, мунфарҷкунии роҳи калони нақлиётгарди байни деҳаҳо ва кофтану мавриди истифода қарор додани чоҳҳои амудӣ ҷиҳати бо оби хушсифати нӯшокӣ таъмин гардондани аҳолӣ ва ба кор андохтани мазраъаҳои бекорхобида ба субут расонда шудааст. имрӯзҳо аҳолӣ аҳлу тифоқ ва соҳибкорони ватандӯси 17 деҳаи ҷамоати деҳоти Гули Сурх ҷаҳди комил доранд ки ҷашни бузурги 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовизҳои муносиб истиқбол гиранд. Мазбут Бобозода, Умарҷон Юсуфов, шаҳри Истаравшан, Ахбор. дар ноҳияҳои минтақаи Рашт ва Сангвор оқибатҳои офати табиӣ бартараф карда мешаванд. тавсилоти бештар дар гузориши Идигули Маҳмуд. бар асари боришоти борони сахти рӯзҳои охир шурӯъ аз мавзеи алигалабони ноҳияи Нуробод то ноҳияи Лахш қатқати шоҳроҳи автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ дошта дар бештари мавзеъҳои хавфнок сел фаромада ҳаракати нақлиётро пурра қатъ намуд. бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳҳои корӣ аз ҳисоби намояндагони вазорату идораҳои дахлдор сафарбар гардида аз маҳалҳои офатзада дидан карда ба ҳолати воқеӣ шинос шуда истоданд то ҳаҷми қисороти офатҳои табиӣ ба роҳҳои мошингард ва манзилҳои истиқоматӣ пурра муайян карда шавад. аз ҷумла барои тоза кардани сел ва таъмини ҳаракати мутаддиди нақлиёти боркашону мусофирбар дар шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалии Нуробод, Рашт, Тоҷикобод, Лахш ва Лабҷар Сангвор асосан коргарону техникаҳои дар маҳалбудаи муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳо ҷалб гардида ба таври шабонарӯзӣ ба тоза кардани роҳҳои мошингард машғул мебошанд. мутаассифона пайҳам боридани борон ва баланд шудани маҷрои дарёҳо ва фаромадани сел ки ҳаҷми он дар баъзе маҳалҳо хеле ҳам зиёд мебошад то андозае ба рафти корҳои барқарорсозӣ мушкилӣ эҷод карда истодааст. ба ҳамаи ин мушкилот нигоҳ накарда коргарон бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ дар баъзе қисматҳои шоҳроҳи мошингард барои рафтуомади нақлиёти боркашону мусофирбар роҳҳои каноравӣ кушода истоданд то рафтуомад ба ҳамаи маҳалҳои аҳолинишини ноҳияҳои кӯҳистон таъмин карда шавад. бар асари баланд шудани маҷрои дарёи Сурхоб ва Хингоб роҳи мошингарди байналмилалӣ аз маҳалли фурудгоҳи деҳоти Меҳробод то сари пул пурра баста шудааст, зеро офати табиӣ як қисмати ин шоҳроҳро ба пуррагӣ несту нобуд карда зарурати бунёди роҳи каноравӣ ва таъмини бехатарии ҳаракати нақлиёти боркашону мусофирбар пеш омадааст ки ҳамаи ин то андозаи хароҷоти зиёдеро тақозо дорад. дар километри 140-уми маҳаллаи Сариқош бошад маротибаи чорум аст ки аз қисмати болои деҳа сел фаромада ҳаракати нақлиёти байни ноҳияи Нуробод ва Рашт пурра қатъ гардидааст. дар ин мавзеи зарардида техникаҳои дар маҳалбудаи сохторҳои вазорати нақлиёти ҷумҳурӣ сафарбар шудааст то роҳро аз сел тоза намоянд, аммо ҳаҷми корҳои барқарорсозӣ хеле ҳам зиёд мебошад. даҳфи чорум аст ки дар ҳамин минтақа дар ҳамин деҳа сел меояд. имрӯз мо деҳое ки дар зери хатар буданд ба ҷойҳои бехатар кушондаи мардума аз ду тарафи канор техникаҳо яъне ки тракторҳо кор карда истоданд
ба ғайр аз ин мо роҳи муваққатӣ кушодем ки техникаҳо рафтаҳои доранд ба тарафи рашт ва шаҳри душанбе. раҳмат ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки имрӯз моро дастгирӣ доранд, ғамхорӣ доранд. хоб ба мо ёрӣ расонда истоданд. мо ба ҳукумат аз номи ҳамаи ҷамоати хунудон миннатдории худро мерасонем. ҳамин тариқ ҷиҳати рафъи оқибатҳои офати табиӣ сохторҳои соҳавӣ ба корҳои барқарорсозӣ машғул мебошанд то ба аҳолии аз офат зарар дида кӯмак расонида онҳоро ба ҷойҳои бехавф кӯчонанд ва роҳҳои зарардида бошад барқарор гардида таъмини ҳаракати мӯътадили нақлиёт дар шоҳроҳи автомобилгард таъмин карда шавад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз минтақаи Рашт. мавзӯи дигар, рушди босуръати иқтисоди миллӣ ва соҳаҳои хоҷагии халқ аз мутахассисони варзидаю соҳибкасб вобастагӣ амиқ дорад. бо ин назардошт ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷавонони лаёқатманду забондонро ба беҳтарин муассисаҳои таҳсилоти олии кишварҳои ҷаҳон барои таҳсили илму касб сафарбар месозад. гузориши Зафар Қаюмзода ва Хуршеди Саидаҳмад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати соҳибкасбу тахассусманд шудани ҷавонон тамоми имконият ва шарту шароитҳоро дар дохил ва хориҷи мамлакат муҳайё сохтааст. бо дастгирии ҳукумати мамлакат ҳоло дар донишкадаву донишгоҳҳои Федератсияи Русия даҳҳо ҳазор ҷавони тоҷик илму дониш меомӯзанд. дар факултаи низоми иттилоотӣ ва технологияи донишгоҳи давлатии техникии Ульяновск бештар аз 45 нафар донишҷӯи тоҷик таҳсили илму дониш намуда ҷараёни таълим тибқи стандартҳои байналмилалӣ сурат мегирад. донишҷӯён корҳои амалиро дар ду маркази инноватсионии факултет анҷом дода барои гузарониндани таҷрибаомӯзӣ ба корхонаҳо ва давлатҳои хориҷ сафарбар мегарданд. ҳамчунин донишҷӯёни тоҷик дастовар ва лоиҳаҳои худро дар озмунҳои байналмилалӣ, намоишгоҳҳои эҷодӣ, илмию техникии ҷавонон муаррифӣ карда дар конференсу семинарҳо иштирок менамоянд. Практику ребята проходят в ульяновских и в российских компаниях. Также мы постоянно проводим семинары совместно с такими компаниями, как Тинькофф, Яндекс, ну и всеми ульяновскими IT-компаниями. Наш лучший результат наших студентов – это диплом 3-й степени в полуфинале чемпионата мира по программированию. Это примерно 35-е место из более чем 1000 команд. Наши студенты, пройдя много часов подготовки, это 1000 часов подготовки, способны за короткое время решать сложнейшие алгоритмические задачи. донишҷӯёни тоҷик аз имконоти муосиру замонавии донишандӯзӣ дар ин муассисаи таҳсилоти олӣ самаранок истифода бурда дар оянда чун мутахассисони варзидаи соҳаи низоми иттилоотӣ ва технологияи муосир дар тоҷикистон фаъолият хоҳанд кард. аз раванди таҳсил ва будубоши донишҷӯёни тоҷик дар ин донишгоҳ масъулони ниҳодҳои дахлдори мамлакат пайваста хабар мегиранд. Зафар Қаюмзода, Хуршеди Саидаҳмад, Федератсияи Русия барои барномаи иттилоотии ахбор. имрӯз ҷавонони тоҷикистон бо эҳсоси баландиватандорӣ, ифтихори миллӣ ва донишу касбияти хос нақши назаррас дар рушду номои мамлакат мегузоранд. бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ҳамоиши ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз ҳисоби ҷавонон доир гардид. гузориш дар ин хусус. бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар асоси нақша чорабиниҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши илмии ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман фуруғи субҳи донои китоб аст ва илм фуруғи маърифат таҳти унвони нақши ҷавонони соҳибистеъдод дар рушди тоҷикистони соҳибистиқлол доир гардид. дар ҳамоиш гуфта шуд ки имрӯз ҷавонони мамлакат бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу суботи ватани маҳбуб ва ифтихору сарфарозӣ эҳсоси бузурги ватандӯстӣ ва масъулияти баланд баҳри ҳифзи арзишҳои миллӣ ба монанди истиқлолияти давлатӣ, сулҳу ваҳдат ва суботи сиёсӣ камар баста дар пайравӣ ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якдилона дар пешрафти тамоми соҳаҳо саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. дар ҳақиқат баргузории озмунҳои ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман фуруғи субҳи донои китоб аст ва илм фуруғи маърифат барои дарёфти ҷавонони бо маҳорату соҳибистеъдод ва донишмандону кордон
мусоидат кунанда буда чеҳраҳои навро ошно месозад. ҳамзамон дар толори консерти консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Саторов барномаи консерти идона таҳти унвони ҷовидон бо ҷавонӣ ва ҷавонон дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардид. албатта асри 21 асри донишу маҳорат ва пешрафти техникаву технология мебошад. аз ину ҷавонони тоҷикистонро зарур аст ки аз ин неъмати бебаҳо яъне аз шароити хуби фароҳамовардаи ҳукумати ҷумҳурӣ самаранок истифода намуда пайи афзун гардидани дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии ватани маҳбуб бошанд. зеро маҳз ҷавонони ифтихори миллат дошта худшинос пешбаранда ва муаррифкунандаи асоси кишвари азизамон шуда метавонанд ва ба рушду нумӯи тамоми соҳаҳо дар ватан мусоидат менамоянд. ба ин хотир ҷавононро мебояд ки аз илҳоми замони худ огоҳ бошанд ва фановариҳои илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ забонҳои хориҷиро аз худ намуда дар кашф намудани ихтироати нав ба нав кӯшишу ғайрати худро ба кор баранд. با افتخار روز جوانان تاجیکستان در شهر دوشنبه چهاربینی معرفتی تحت عنوان مقاومت با افراطگرایی عامل مهم رشد باثبات کشور برگزار شد. عایشه ستار گزارش می‌دهد. дар форуми шаҳре ки дар мавзӯи муқовимат ба ифротгароӣ омили муҳими рушди босуботи кишвар бахшида ба рӯзи ҷавонон дар академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон доир гардид, намояндагон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, агентии давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи давлатии амнияти миллӣ, маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар шахсони масъул иштирок карданд. таъкид гардид ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба масъалаи дастгирии давлатии ҷавонон соҳиби маълумот гардонидани онҳо ҳамчун насли шоистаи замон ва нерӯи созандаву тавоно таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид. дар ҷомеаи имрӯза дар кори пешбурди соҳаҳои мухталифи иқтисоди миллӣ мавқеи ҷавонон хеле муҳим аст, чунки ин қишри ҷомеа дорои афкори нав ва нерӯи муҳими пешбаранда буда истифодаи васеъи технологияи муосирро дар истеҳсолот метавонад ба хубӣ таъмин намояд. барои дастгирӣ ва фаъолгардонии ҷавонон ва ба ин васила баландбардоштани мавқеи онҳо дар ҷомеа дар мамлакат чанд қонун, барнома ва стратегияҳо қабул карда шуданд. татбиқи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба ҷавонон имкон фароҳам овард ки онҳо ба сифати қувваи бузурги созанда барои пешрафт ва рушду нумӯи тоҷикистони соҳибистиқлол саҳм гузоранд. иштирокчиёни форум дар мавзӯъҳои гуногун ки самти фаъолият, муваффақият, таҳсил ва фаъолнокии ҷавононро фаро мегирифт, маърузаҳои илмӣ ироа карданд. ҷавонони худогоҳ ва худшиноси миллат дар таҳкими истиқлоли давлатӣ, пойдории сулҳу субот, ҳимояи марзу буми кишвар ва бунёди ҷомеаи демократӣ нақш гузошта истоданд. таъсиси квотаи президентӣ, стипендияи президентӣ аз ҷумлаи иқдомҳои наҷиби пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор меравад ки бевосита барои соҳиби маълумот гардонидани онҳо заминаи мусоид фароҳам меорад. хушбахтона ҷавонони саодатманди тоҷик бо хиради азалӣ, нерӯи бузурги созанда ва ҳуввияти миллӣ дар ҳама самтҳо фаъолияти назаррас дошта барои рушду нумӯи тоҷикистон саҳми худро гузошта истоданд. Ойшаи Сатор, Баҳодур Қурбонзода, Ахбор. сокини шаҳри Исфара Набиҷон Юсупов баъди хатми донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров давоми 1 сол дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати модар ватанро бо сари баланд адо намуд. гузориши навбатӣ аз истиқболи гарму самимии ин ҷавони ҷасуру ватандӯст аз ҷониби наздикону ҳамдиҳагонаш қисса мекунад. таваҷҷӯҳ намоед. сокини ҷамоати диёти хонободи шаҳри Исфараи вилояти Суғд Набиҷон Юнусов ки соли қабл баъди хатми донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров бо амри дил ба хизмати ҳарбӣ рафта буд, қарзи шаҳрвандиашро сарбаландона иҷро карда ба хонааш баргашт. наздикону пайвандон ва ҳамсабақону ҳамдиҳагон, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва ҷамоати диҳот ин ҷавони бо нангу номус ва муҳофизи модар ватанро бо риояи расму русуми аҷдодӣ дар фазои тантанавӣ истиқбол гирифтанд. Набиҷон Юнусов ифтихор мекунад ки дар ватани беҳиштосо таваллуд шуда барои ҳимояи ватану миллат ва сарзамини худ азм намуда сарбаландона хизмат ба артиши миллиро иҷро намуд. ӯ мегӯяд ки ҷавонони меҳан бояд бо шукрона аз амну осоиштагӣ бо садоқати ватандӯстона барои рушду нумӯи кишвар, ҳимояи марзу бум ва осоиштагии халқаш хизматҳои шоистаро пеша намоянд ва ин рисолатро аз ҳама арзишҳо боло донанд. طول 1 سال در قسم حربی 06-870 شهر دوشنبه بریگاد حمله‌آور دیسانتی خدمت نموده. امروز با سر بلند
از خانه به پیش پدر مادر برگشتم. پیش از همه شکرگزار از اونم که از پیشوای معظم ملت اساسگرای صلح و وحدت ملی محترم امامالی رحمان میرسونم که چنین شرایط را برای ما جوانان فراهم آوردن و جوانان حاضر گفتنی هم که حاضر در همه قسم‌های حربی شرایط خیلی خوب بوده. روان با خواهش خود با سری بلند روان خدمت را ادا کنند. باید قید نمود که در تربیه این جوان وطن دوست میهن پرور صداقت پیشه سهم پدر و مادر او خیلی بارز است که در نهاد فرزند خویش دوست داشتن وطن، پاس داشتن یک پارچگی تاجیکستان عزیز، مقدس بودن هر یک وجب سرزمین اجدادی را تلقین نموده این جوان مرد را در راهی وطن پرستی به کمال رسانیدند. واقعا خدمت حربی جوانان را درس متانت و مردانگی میآموزاند. نبی جان نیز ضمن خدمت در صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان کلان تغییر یافته و در هر سخنش جسارت و مردانگی انعکاس می‌یابد. امروزها موسم دعوت بهاری جوانان به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان در راهی بلند وطن دوستی ادامه داشته. روند این معرکه مهم نشان می‌دهد که اکثر جوانان خدمت حربی را اختیار کردند. باعث قناعتمندی است که در شهر اسفره شماره جوانان با شرفی که با امر دل و وجدان به خدمت حربی می‌روند تدریجاً زیاد می‌گردد. صابر ایوبی، شهر اسفره، اخبار. امروز در شهر و نویه‌های مملکت دور دومی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است جریان دارد. گزارش همکاران ما در این خصوص. در دور نویه‌وی آزمون فروغ صبح دانای کتاب است که در تالار مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه کوهستان مسجح برگزار گردید. از همه مؤسسه‌های تعلیمی و فرهنگی جماعت‌های دهات و دیگر قشرهای جامعه ناحیه زیاده از 300 نفر داوطلبان به این مرحله راه یافته و اشتراک فعالانه داشتند. طور معلوم است آزمون فروغ صبح دانای کتاب است که تحت سرپرستی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالی رحمان دایر می‌گردد. طی سالهای برگزاری خود توانست میان دوستداران کتاب تحولات بزرگی فرهنگی را به وجود آورد و برای به کتابخوانی رو آوردن تمام قشرهای جامعه تکان جدی بخشد. تاکید گردید که این سال نظامنامه برگزاری آزمون باز هم تقویت یافته آن در 6 نامیناسیون دایر می‌گردد و در نامیناسیون ادبیات کودکان و نورسان اشتراکچیان به 3 گروه جدا گردیدند که در آنها تنها خوانندگان شرکت می‌ورزند. در نامیناسی‌های ایجادی نظم و نثر اشتراک 3 گروه و در نامیناسیون باقی مانده 4 گروه در نظر داشته شده است. من امروز در آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است از روی نامیناسیون خواندن و از یاد نمودن آثار ادبیات معاصر تاجیک اشتراک میکنم. از روی نظامنامه آزمون من زیاده از 115 تا غزل، 100 تا رباعی و 2 بیتی، 100 بیت پارچه از داستان، 125 بیت دیگر نحوه شعری از بر نمودم. من میnnت‌دارم را به جناب عالی میرسانم که برای ما جوانان چنین آزمون ها را راه اندازی میکنند که ما جوانان در این آزمون ها اشتراک کرده سطح دانش خود را بلند گردانیم. وابسته به تغییرات های مذکور باز امکان فراهم می آید که تمام قشرهای جامعه به آزمون جلب گردند و اشتراکچیان را ضرور است که دانش و مهارت خود را برای اشتراک فعالانه در آزمون باز هم صیقل دهند. موردی ذکر است که ترتیب برگزاری آزمون در اینجا طبق نظامنامه صورت گرفته دانش و مهارت اشتراکچیان را داوران نقطه سنج از حساب آموزگاران صاحب تجربه، ادیبان شناخته و غالبان گزاری می نمایند. گفتن به مورد است که در مرحله ناحیوی آزمون دوستداران کتاب ناحیه کوهستان مسجح تعداد معین نمایندگان کسب و کار گوناگون فعالانه اشتراک ورزیده برای راه یافتن به دورهای بعدی مهارت خود را نزد داوران نشان دادند و بهترین ها به دور دیگری آزمون راه یافتند. فرهادی رحمت از ناحیه کوهستان مسجح برای برنامه اخبار. در شهر خوجند دور جمهوریوی فروم آموزگار نوآور دایر شده. در آن آموزگاران ایجادکار و نوآور از مؤسسه‌های تعلیمی شهر و ناحیه‌های مملکت لایحه‌های اینواسیونی خود را معرفی نمودند. همکاران ما گزارش می‌دهند.
соли дуюм аст ки дар ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи лоиҳаи мактабҳои 2030 форуми ҷумҳуриявии омӯзгори навовар баргузор карда мешавад ва ҳадаф аз ташкили форуми мазкур ин баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия, истифодаи методи нав дар таълим, гузаштани дарсҳо бо воситаҳои аёнии технология буда омӯзгороне ки ба таълиму тарбия машғуланд аз рӯи таҷрибаву мушоҳидаҳо тарзҳои нави гузаронидани дарсҳо ки ба хонанда шавқовару рангин бошад ва сатҳу натиҷаи аз худкунии омӯзиш зиёд гардад, лоиҳаҳо тартиб дода дар ҳамоиш таҳти унвони омӯзгори навовар пешниҳод ва муаррифӣ намуданд. лоиҳаи ман ин асосан духтани сумкаҳои ҷиҳатан аз тарафи экология тоза мебошад. Он матоъҳое ки ҷинсҳое ки онҳоро аллакай истифода карда шуданд, ҳаёти дубора бахшидан ба онҳо мебошад. мақсади асосии мо ин бартараф намудани пакетҳои полиэтиление ки ба саломатии инсон ва экология зарари худро мерасонад. дар даври ҷумҳуриявии форуми омӯзгори навовар ширкаткунандагон, омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ, марказҳои таҳсилоти иловагӣ аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, Хатлону Бадахшон, шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобии марказ буданд. 52 лоиҳаҳои пешниҳодшуда аз ҷониби омӯзгорони ҷавон, устодони соҳибтаҷриба ки дар рафти фаъолият, таълиму тарбияи хонандагон, мушоҳида ва тарзи воридсозии навгонӣ дар соҳаи илму омӯзишро фикр карда, чунин лоиҳаҳо тартиб доданд. лоиҳае сохтем ки дар рушди кӯдакону хонандагони ҳисобдони беҳтарин бисёр нақши асосиро мебозад ки ба хонандагони мо бисёр синфҳои ибтидоида қулай ҳаст. ин ҷиҳатҳои мусбаташ ҳамин аст ки вақте ки мо дар ҳаминҷа намин ҷадвали зарбро мебинем, ин ҷадвали зарб аз хонаи 1 то хонаи 10 ҷадвали зарб аст. вақте ки мо ҳар як кадоми ҳамира ба рости худаш ки мебарем, инҷа ручка дорад, ручкаи онро ки мо мерасонем, дар инҷа лампочкаи он гирён мешавад. дуруст бошад, агар нодуруст бошад, ин гирён намешавад ягон лампочкаи. ин дар ҷадвали зарбаш аз алифбои забони тоҷикиш бошад, хонандагон ҳамон садонокҳоро нишон медиҳанд. агар ҳамсадо дамон садонок гирён намешавад, ё бар сар дамон садонок гирён намешавад. ба ҳамин тариқ ин чизи дар форум ва лоиҳаҳои пешниҳодшуда намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, раёсати маорифи вилоят, масъулини донишкадии ҷумҳуриявии такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф, раёсати маорифи вилояти Хатлон, Бадахшон ва ноҳияҳои тобии марказ аз лоиҳаҳои пешниҳодшуда дидан карда ва моҳияти навоварӣ, зарурати истифодаи он дар таълим ва дигар масъалаҳои вобаста ба баланд бардоштани сифати таҳсил ва аҳамияти чунин навоварӣ шинос шуданд. намоиши лоиҳаҳои омӯзгори навовар дар толори кохи рӯдакии шаҳри Хуҷанд 2 рӯз идома ёфта ба ҳар як ҷузъҳои ин навоварӣ диққати хоса зоҳир карда шуд. ҷамъомади васеъ ки бо иштироки шумораи зиёди омӯзгорон, хонандагон вобаста ба эълони натиҷаҳои форуми ҷумҳуриявии омӯзгори навовар доир шуд, масъулин зимни изҳори назар таъкид доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри рушди соҳаи маориф, беҳтар намудани шароиту имконияти корӣ, сифати таҳсилот, баланд бардоштани мақоми омӯзгор дар ҷомеа таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. дар ҳамоиш мувофиқ ба шартҳои пешниҳодшуда аз форуми ҷумҳуриявии омӯзгори навовар ва лоиҳаҳои пешниҳодшуда натиҷагирӣ карда ғолибон муайян ва бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. خیلی شاد هستم که در فرم جمهوری آموزگار نوار سال 2024 اشتراک نموده جای دوم را سزاوار گردیدم. لایحه پیشنهاد کرده من از فن طبیعت شناسی بود که آن را با شاگردان خود آماده نمودیم. این بعد نیز کوشش می‌نمایم که با اصول‌های نو با شاگردان خود درس آموزم. баргузории форуми ҷумҳуриявии омӯзгори навовар бо мақсади дарёфти истеъдодҳо дар миёни омӯзгорон роҳандозӣ шудааст. тавре таъкид карда шуд, самаранок ба роҳ мондани корҳои таълиму тарбия аз ҷониби омӯзгор имкон фароҳам меорад ки сатҳи мафкура ва донишу ҷаҳонбинии толибилмон боло равад ва онҳо ҳамқадами замон бошанд. маҳмуд аҳмадзода, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, Ахбор. дар доираи эълони солҳои 2020-2040 чун 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар мавзӯи масъалаи муосири моделсозии математикӣ ва татбиқи он ҳамоиши байналмилалии илми амалӣ баргузор гардид. гузориши Нуриддини Қурбон ва Баҳодур Қурбонзода. саҳми олимон дар рушди илм ва пайванди он дар истеҳсолот бузург аст. ба андешаи коршиносон омӯзиши фанҳои дақиқ ба хусус математика талаботи замони муосир буда, ҷавононро лозим аст ки аз технологияи муосир самаранок истифода баранд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсеяи тафаккури техникии насли наврас солҳои 2020-2040 20 солаи омӯзиш ва рушди
фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шудааст. бо мақсади татбиқи босамари иқдоми саривақтии роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар донишгоҳи миллии тоҷикистон дар мавзӯи масъалаи муосири моделсозии математикӣ ва татбиқи он конференсияи ҳафтуми байналмилалии илмии амалӣ доир гардид. дар ҳамоиш олимони соҳа аз дохил ва хориҷи мамлакат иштирок карда масъалаҳои моделсозии муосир ва усулҳои амсиласозиро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. конференсияи илмие ки имрӯз баргузор гардида истодааст ба масъалаи амсиласозии математикӣ, яъне моделсозии математикӣ ва татбиқи он дар соҳаҳои гуногуни масъалаҳои хоҷагии халқ бахшида шудааст. самтҳои кори конференсия хеле гуногун аст. иштирокчиён саҳми олимонро дар рушди илми тоҷик татбиқи самараноки 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, моделсозии муосири математикӣ, тарбияи мутахассисони ҷавон дар ин равия ва истифодаи усулҳои навро дар ин самт назаррас арзёбӣ карданд. боиси ифтихор аст ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҳарам ҷаноби олӣ илм дар тоҷикистон солҳои охир хеле ҳам пешрафта истодааст. конференсияи мазкур аз он шаҳодат медиҳад ки ҷавонон ва профессорон ҳама якҷоя дар ин самт нақши худро мегузоранду барои пешрафти илм дар тоҷикистон саҳми худро мегузоранд. гуфта шуд ки саҳми профессор маҳмадюсуф юнусӣ дар моделсозии математикӣ ва компютерӣ бузург мебошад. дар шаҳри бохтар конференси илмии амалии байналмилалӣ дар мавзӯи масъалаҳои мубрами таълимӣ, фанҳои техникӣ, дақиқ ва риёзӣ доир гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар заминаи татбиқи чорабиниҳо марбут ба барномаи 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав давоми 2 рӯз конференсияи байналмилалии илмии амалӣ таҳти унвони масъалаҳои мубрами таълими фанҳои техникӣ, дақиқ ва риёзӣ баргузор гардид, ки дар он олимону муҳаққиқон аз дохили мамлакат ба таври ҳузурӣ ва аз хориҷи кишвар ба таври маҷозӣ ширкат намуданд. дар рафти кори ин ҳамоиши илмӣ амалӣ олимону профессорони донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав дар мавзӯъҳои таъсири ноназарачаҳо ба тағйирёбии хосиятҳои гармофизикии мавод бо эффекти хотира, гармиғунҷоиши хоси сегнетоэлектрик нимноқили телеруди германӣ вобаста ба ҳарорат ва консентрасияи ҳомилони заряд дар ҳолати фазаи сегнетоэлектрикӣ, маводи таърихӣ ва рушди маърифати математикаи хонандагон, омӯзиши сохтори селюлозаи пахта, нахҳои зағир, нитратҳои селюза ва гиёҳҳои шифобахш бо усулҳои спектроскопӣ дар Тоҷикистон баромад намуданд. боварӣ дорем ки این کارهای وارد شده، مقاله های تحلیل گردیده، کارهای علمی که معین شده استادن برای پیشروی نه فقط خود تعلیمی، جریان تعلیمی این فنها برای استحصالات نیز خیلی مهم می باشند. дар идомаи кори конференсияи илмии амалӣ дар мавзӯи масъалаҳои мубрами таълими фанҳои техникӣ, дақиқ ва риёзӣ олимону муҳаққиқони якчанд донишгоҳу донишгоҳҳои олии хориҷи мамлакат ки бо донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав ҳамкорӣ доранд, аз ҷумла аз Федератсияи Русия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Ҷумҳурии Узбекистон маърузаҳои худро дар мавзӯъҳои таҷрибаҳои шавқовар дар физика, усули таҳлили фракталӣ барои омӯзиши морфиологияи сохторҳои нимноқилӣ ва дигар масъалаҳои барои рушду пешрафти илмҳои техникӣ, табиӣ, риёзӣ ва дақиқ мусоидаткунанда ба таври маҷозӣ пешниҳоди иштирокчиён намуданд. конференсия барои идомаи корҳои илмии тадқиқотӣ ва барои равобити байни донишгоҳҳои ватанӣ ва хориҷӣ як такони бисёр бузург мебошад. гуфта шуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста ба соҳаи илму маориф ва беҳдошту ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонидани шароити илмомӯзӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда, дар ин замина муассисаҳои олии мамлакат бо марказҳои илмӣ таълимӣ ва таҳқиқотиву инноватсионӣ, озмоишгоҳ, паркҳои техникӣ ва дигар имконоти муосир таъмин гардида истоданд, ки ин раванд барои рушд ва амалигардии
برنامه‌های مربوط به 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف مساعدت می‌نمایند. در شهر بختر فروم تکنولوژی‌های اطلاعاتی IT برگزار شده. در آن دانشجویان و خوانندگان و مؤسسه‌های تعلیمی اشتراکی فعال نمودند. گزارش سمندرشوی و اسکندری سعید. در روند جهانی‌شوی با سرعت علم و تکنیکا دانستن تکنولوژی معاصر تقاضای زمان بوده در پیشبرد دلخو و فعالیت مهنتی مهم و سری وقتی می باشد. با این مقصد با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر بختر در تئاتر ولایتی موسیقی مسلکوی به نام عطا محمدجانوی شهر اولین فروم تکنولوژی اطلاعاتی IT دایر گردید که در آن متخصصان ورزیده ساحه جلب گردیدند. همزمان در این زمینه در مرکز ولایت ختلان شهر بختر اکادمیای IT هیل تأسیس داده شد که من بعد جوانان می توانند در این بارگاه به آموزش علم‌های تکنولوژی معاصر و برنامه‌سازی فرا گرفته شوند. روند آموزش به مهلت از 2 تا 6 ماه پیش بینی گردیده بعد از ختم آن همچون متخصص ساحه تکنولوژی اینفورماسیونی صاحب سرتیفیکات خواهند گشت. باعث خوشنودی است که با صاحب استقلال گردیدن مملکت پیشروی‌ها در همه سمت‌ها بر اعلی مشاهده می‌گردد و خصوص رشد فن‌های دقیق و تکنولوژی معاصر به تدریج بالا رفته بیشتر جوانان بهر تکمیل دانش خود از این شرایط فراهم گردیده به طور وسیع استفاده میبرند. هرچند آموزش چنین فنها مرکب میباشد ولی شوق و رغبت جامعه به این خیلی زیاد است. این است که در چورابینی امروزه تعداد زیادی جوانان حدود شهر و دیگر ساکنان هوسمند این رشته علم اشتراک نمودند. مقصد از برگزار کردن این فروم جلب هرچی بیشتر جوانان به آموزش تکنولوژی‌های معاصر و معلومات بیشتر دادن به آنها درباره تکنولوژی است. ما در اینجا مهمانان را از دوشنبه اساساً دعوت کردگی هستیم. در بین آنها راهبران شرکت‌های آیتی هستند، برنامه‌سازان با تجربه برآمد میکنند. هر یکی آنها درباره تجربه‌های خودشان و چخیل در ساحه آیتی موفق شدن را به جوانان میفهمونند. ما باید هرچی بیشتر جلب جوانان را به ساحه آیتی جلب کنیم، برای آنکه مسئله آیتی این مسئله آینده نیست، بلکه مسئله امروز است. یعنی آیتی تا همون درجه مهم است که دانستن آیتی این هم قدم زمان بودن است و صد افسوس که ندانستن این ساحه سبب عقیمانی در همه ساحه میگردد. برای همین ما هرچی بیشتر کوشش میکنیم که جوانان را بسیارتر به این ساحه جلب کنیم. ضمن برگزاری فروم متخصصان طرز کار در تکنولوژی اینفورماسیونی به خصوص کامپیوتر و درباره برنامه‌سازی در شبکه‌های اجتماعی به اشتراکچیان معلومات بیشتر دادند. کاربران برنامه‌های جدید تکنولوژی معاصر در سمت‌های گوناگون فعالیت داشته در این فروم وابسته به سمت‌های برنامه‌سازی خویش اندیشه‌رانی نمودند. همچنین توسط تخته الکترونی به طور عملی اجرا نمودن فونکسیاهایی که در ساختن برنامه‌های کامپیوتری اجرا می‌گردند نمایش داده شد. ذکر شد که در همبستگی با بخش کار با جوانان و ورزش شهر بختر جهت رشد بخشیدن همکاری‌ها در این سمت پیوسته چنین فرم‌های آموزشی برای بهره‌مند گردیدن جوانان از تکنولوژی نوین دایر کرده می‌شود. در فرجام به متخصصان ساحه تکنولوژی اینفورماسیونی جهت در سطح بلند برگزار نمودن چنین یک فروم سپاسنامه‌ها تقدیم کرده شد. سمندرشوی و اسکندری سعید، شهر بختر. اخبار. ادامه اخبار. امروز کشاورزان ناحیه میر سید علی حمدانی با جمع‌آوری سبزیجات بروقتی شروع کردند. دهقانان با استفاده ثمراناک هر قطعه زمین سهم ارزنده در فراوانی محصولات کشاورزی می‌گذارند. گزارش در این خصوص. استفاده ثمراناک و عاقلانه زمین و گرفتن حاصل فراوان سبزیجات بروقتی از جانب سهمداران خواجگی‌های دهقانی ناحیه میر سید علی حمدانی بازگوی آن است که امروز کشاورز تاجیک با مهنت دلگرمانه میتواند از ثمر مهنت روزگاری آباد و آسوده داشته باشد. در دهات پنجاب ناحیه با استفاده از تخمی‌های با صفت و رعایت درست اگرتکنیکای پرورش خواجگیداران از کشت پیاز بروقتی حاصل خیلی فراوان به دست آوردند. گرچند که از سری زمین 1 کیلوگرم پیاز را دهقان 70-80 درم به سودا برآورد هم از حساب فراوان حاصلی میتواند منفعت بیند. تنها در این جماعت دهات کشت این محصولات نیاز اول به 52 هکتار رسانیده شده بود. نشو نمای پیاز هم بسیار خوب مثال آمده است. از سر هر یک هکتاری
ба ҳисоби миёна 50-60 тоннаи ҳосил гирифта истодаем. Дар сурати дуруст ба роҳ мондани агротехникаи кишоварзӣ мо метавонем ки то 800 центнер ҳосилнокӣ ба даст биёрем. соли гузашта кишоварзони ноҳия аз содироташ манфиати хуби иқтисодӣ ба даст оварда буданду имсол низ умед доранд ки бо пайдо шудани талабгор аз фурӯшаш зарар намебинанд, зеро сифати маҳсулоташон хубу ба бозор ҷавобгӯ аст. айни замон дар ҷамоати панҷоб 1069 гектар замини корами обӣ мавҷуд аст ки аз он ҷумла 530 гектар ғалладонагӣ мебошад, 240 гектар пахта мекорем, 52 гектар пиёз, 34 гектар картошка дорем. дар дигар қитъаҳои замин хоҷагидорони бо таҷриба полезӣ кишт карда мақсад доранд ки аз ҳама пештар ҳосилашро пешниҳоди харидор гардонида аз ин ҳисоб фоидаи соф ба даст оранд. нашъунамои хеле хуби полезӣ далели он аст ки деҳқонон талоши зиёд намудаанд ки ҳосили ранҷашон барвақттар омода шуда ба дасти харидор расад. мо дар майдони 10 гектар полезиҳо кардагием, дар 1 гектараш полезии барвақтина киш кардагием ки он нашъунамош биҳоз хуб мебошад. дар 10-15 мо метавонем ки ба харидорон пешниҳод намоем ва ба бозори дохилӣ таъмин намоем. нашъунамо айни ҳол хуб мебошад. тамом агротехника риоя мекунем ба хотири ки мо ҳосилро барвақттар баровардан ба бозор мо зери пилёнка онро парвариш кардем. аз қабати болои он бо пилёнка парвариш кардем. иқлими гарми ноҳия имкони фарох медиҳад ки хоҷагидорон маҳсулоти босифати полезиро истеҳсол намуда манфиати бештари иқтисодӣ бинанд. кишоварзи тоҷик имрӯз дар кишту парвариши ҳама гуна маҳсулот соҳибихтиёр асту ҳамон зироатеро кишт мекунад ки аз ҷиҳати иқтисодӣ барояш манфиати бештар дошта бошад. майдони умумии заминҳои корами обӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ 12028 гектарро ташкил медиҳад ки барои истифодаи самараноку оқилона ва истеҳсоли маҳсулоти босифати ватанӣ ба саҳмдорони 4740 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ вобаста карда шудааст. имрӯз боигарии асосии давлат замин дар дасти деҳқон асту барои истифодаи якумрияш саҳмдорони деҳот ҳуқуқ доранд. ин киштаҳои сабзу пур аз ҳосил низ самари боварии сарвари давлат аст ки барои сокинони деҳот имкон фароҳам овардаанд ки бо ҳавасмандӣ дар замин ба киштварзӣ машғул шуда аз ҳисоби меҳнати софдилона ҳам бозорҳои истеъмолиро бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ таъмин намоянд ва ҳамчунин дар ободии рӯзгори худ ва расидан ба яке аз ҳадафҳои аслии ҳукумати ҷумҳурӣ таъмини амнияти ғизоӣ қадами устувор гузошта бошанд. дар ҳаёти воқеӣ метрология пойдевори асосии истеҳсол ва кору хизматрасониҳост ки дар таъмини рӯзгори мардум тавассути воситаҳои муҳими ченкунӣ фаровон ба кор бурд. рӯз дар шаҳри душанбе рӯзи умумиҷаҳонии метрология таҷлил гардид. гузориши Дилшод Акимзода ва Маҳмадсаиди Камол. метрология яъне ченкунӣ дар ҳаёти инсонӣ нақши муҳим дошта дар пешбурди тамоми соҳаҳо фаровон ба кор бурда мешавад. бинобар ин соҳаи муҳим таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро ба худ ҷалб намуда пайваста рушди онро бо роҳҳои истеҳсоли воситаҳои ченак таъмин менамояд. ҳамин аст ки имрӯз саҳиҳияти метр, километр, вазн, вақт, ҳарорат, меъёр, андоза ва арзиш ки барои ҳамаи соҳаҳои воқеи иқтисодиву иҷтимоӣ зарурати бештар доранд тавассути воситаҳои ченак муайян карда мешаванд. муҳимияти ин рӯзро ба инобат гирифта ҳамасола дар ҷаҳон 20 май рӯзи умумиҷаҳонии метрология дар сатҳи баланди касбӣ ҷашн гирифта мешавад ки ин рӯз тарихи қариб 150 сола дорад. вобаста ба ин сана дар агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон конференсияи ҷумҳуриявии илмии назаравӣ дар мавзӯи мо имрӯз барои фардои устувор чен мекунем баргузор гардид. метрология ин илм дар бораи ченкунӣ, дар бораи таъмини ягонагии ченак ва ба даст овардани саҳиҳияти лозима мебошад ва яке аз функсияи асосӣ ин дар тамоми дунё таъмини ченаки ягона мебошад.
дар кори конференсияи илмии назаравӣ мавзӯъҳои метрологияи қонунгузор барои рушди устувор, тағйирот дар системаи байналмилалӣ CI барои рушди устувор, нақши метрология дар соҳаи тиб, системаи идоракунии сифат, кафолати рушди устувор дар озмоишгоҳҳои метрологӣ, метрология асоси тараққиёт ва пешрафти техникаю технологияи имрӯзу фардо ва истифодаи метрология ҳамчун восита дар саросари ҷаҳон мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. дар кори конференс вобаста ба метрологияи қонунгузор дар рушди устувор вобаста ба тағйироти системавии системаи си ва ҳамзамон гузарондани озмоишгоҳи байни муқоисавӣ ки дурустиву дақиқи саҳии онҳо дар корхонаҳои истеҳсолӣ сар карда то бозори истеъмолӣ таъмин гарданд, корбарӣ ва ба тариқи рӯномаҳо ироа карда мешаванд. гуфта шуд ки ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи метрология таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда ба хотири ба танзимдарории соҳа қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини ченаки ягона қабул карда имрӯз мавриди амал қарор дорад. қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқии таъмини ченаки ягонаро дар ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар намуда муносибатҳои мақомоти идораи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ дар мавриди тайёр, истеҳсол, таҳвил намудан, истифода, таъмир ва ворид кардани воситаҳои ченак танзим менамояд ва барои ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои қонунии шаҳрвандон тартиботи ҳуқуқии муқаррар гардида ва ҳамчунин барои ҳимояи иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон аз оқибатҳои номатлуби натиҷаҳои нодурусти ченак равона гардидааст. дар вилояти Суғд озмуни расми беҳтарин дар мавзӯи пешгирӣ аз сӯхтор роҳандозӣ шуд. дар озмун иштирокдорон тасвирҳои офаридаи худро пешниҳод ва муҳимияти онро шарҳ доданд. гузориши ҳамкорони мо. дар толори раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Суғд даври вилоятии озмуни расми беҳтарин доир ба мавзӯи пешгирӣ аз сӯхтор баргузор карда шуд ки дар он наврасон хонандагони муассисаҳои таълимии 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят ки дар даври мактабӣ, даври шаҳриву ноҳиявии озмун ғолиб омаданд, расмҳои хешро пешниҳод намуданд. мавзӯъҳои интихобнамудии хонандагон, рафти ҳодисаҳои сӯхтор дар биноҳои истихоматӣ, дар ҷангалзор, сабабҳои ба амал омадани он, роҳҳои пешгирӣ ва наҷоти одамон ва омилҳое ки ба сар задани ҳодисаҳо оварда мерасонад тасвир намуданд. ман дар расмам ҷангалзорро тасвир намудам ки дар онҷо ҷангалзор сӯхта истодааст, ки дар онҷо дарахтон сӯхта хокистар шуда истоданд. сабаби асосии сӯхтор одамон мебошанд. барои ҳамин қоидаҳои бехатириро иҷро озмуни расми беҳтарин дар мавзӯи пешгирӣ аз сӯхтор ки аз ҷониби сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии мамлакат роҳандозӣ шудааст, дар якҷоягӣ бо раёсати шӯъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳо амалӣ мешавад ва ин тарзи нави баланд бардоштани маърифати аҳолии хонандагон, ҷалби онҳо ба машғулиятҳои судманд ва ба ин восита пешгирӣ намудан аз ҳодисаҳои эҳтимолӣ арзёбӣ мегардад. ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар биноҳои истихоматӣ, марказҳои маъмурӣ, хизматрасонӣ, дигар иншооти таъиноти гуногун сабабу омилҳои худро дорад ва таҳлилҳо нишон доданд, ки бештари ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар манзилҳои истихоматӣ аз беэҳтиётӣ, сарфи назар намудани қоидаҳои пешгирӣ аз ҳодисаҳо, истифодаи таҷҳизоти барқию газӣ ва назорат накардани он, оташбозии кӯдакон ба амал омаданд ва ҳадаф аз ташкили озмун низ огоҳсозии насли наврас аз ҳодисаҳо ва оқибатҳои он ба ҳисоб меравад. ба маълумоти масъулин дар даври мактаби хонандагон фаъолона ширкат намуда, дар даври ноҳиявӣ аз 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят беш аз 2500 нафар хонандагон расмҳои хешро пешниҳод карда, ба даври вилоятӣ 100 расми тасвиркардии онҳо роҳ ёфт. хонандагони муассисаҳои таълимӣ дарку фаҳмиши хеш доир ба ҳодисаҳои сӯхтор ва моҳияти расм, аҳамияти онро ба ҳайати ҳакамон шарҳ доданд ва ғолибон муайян гардиданд. ман дар озмуни бехатарӣ аз сӯхтор иштирок карда дар мавзӯи аз сӯхтор эмин бошед расм кашидам ва ҷои аввалро ишғол намудам. дар расми ман бехатарӣ аз сӯхтор ва ҳодисаҳои сарзадани сӯхтор кашида шудааст. аз ҷониби раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Суғд, ғолибони даври вилоятӣ ва иштирокчиёни фаъол бо тӯҳфаҳо ва ифтихорнома қадрдонӣ карда шуданд. ғолибони даври вилоятӣ акнун имкон доранд, ки дар даври ҷумҳуриявӣ озмуни расми беҳтарин дар мавзӯи пешгирӣ аз сӯхтор ширкат намоянд.
дар вилояти хатлон ҷиҳати рушди соҳаи кирмакпарварӣ майдони тутзор васеъ карда шуда парвариши кирмак ривоҷ меёбад. айни замон ҷамъоварии пила дар вилоят оғоз гардида то имрӯз беш аз 150 тонна пила ба нуқтаҳои қабул ва коркард ворид гардидааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши маҳмадраҷаб абдуллозода ва давлати файзулло. дар тоҷикистон лоиҳаи барномаи рушди соҳаи кирмакпарварӣ ва коркарди он барои солҳои 2020-2024 таҳризӣ гардида ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ин самт масъулини шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои зарурӣ андешида тавассути корбарии ҳамаҷониба бо хоҷагидорону сокинон парвариши кирмакро дар сатҳи баланд қарор медиҳанд. ин мавсим дар вилояти хатлон ба сокинону хоҷагидорони кирмакпарвар 8348 қуттии кирмак тақсим карда шуда мақсад аст ки аз он ба нуқтаҳои қабул ва коркард 300 тонна пила ворид намоянд. тавре иттилоъ додан то имрӯз 50% нақша иҷро гардида ва ҳамарӯза аз ҷониби кирмакпарварон ба нуқтаҳои пиласупорӣ дастранҷашон ворид карда мешавад. имсол барои кирмакпарварони вилояти хатлон аз ҷумҳурии чин минтақаи синзян 8348 қутии тухми кирмак ворид шудагиай. нақшаи пиласупорӣ имсол барои пилапарварони вилоят 300 тонна мебошад. мана ба ҳар як қути 36 килограмм рост мегияд. бо имсол 210 000 дарахти тут аз ҷумҳурии ӯзбекистон ворид кардем ва ҳамаи ин дар вилоят ба хоҷагиҳои деҳқонӣ ройгон тақсим карда шудааст. мана ба имрӯз 37 тонна пила мо ҷамъоварӣ кардем. ҷамъоварӣ аз 1 май сар шудагиай. мана қисми асосии минтақаи бохтар сар кардан. рӯзҳои наздик минтақаи кулобам аз ҷамъоварӣ сар мекунад. кирмакпарварони шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ҳамасола барои рушди ин соҳа талош менамоянд. то имрӯза дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ зиёда аз 17 тонн пилаи омехта тайёр карда шудааст ки ин нишонда дар вилоят аввалин мебошад. айни замон дар аксари минтақаҳои вилояти хатлон маъракаи ҷамъоварии пила бомаром идома дошта ҳавасмандию пешниҳоди имтиёзҳои муфид дар ин самт сокинону хоҷагидоронро рӯҳбаланд гардонида ҷиҳати пешбурди соҳа аз тамоми имконоту шароити мусоид пурсамар истифода мебаранд зеро ин дар баланд бардоштани иқтисодиёти кишвар ва таъмини нафарони бешуғул ба ҷои кори мавсимӣ мусоидат менамояд. маҳмадраҷаб абдуллозода, давлати файзулло, вилояти хатлон, ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. бо умеди пойдории сулҳу собот дар тоҷикистони соҳиби истиқлол то барномаҳои дигар саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 21 майи соли 2024 ошно месозем. агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки шабонарӯзи оянда дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. вазъи ҳаво дар ғарби вилоят шабона 6-11, рӯзона 21-26 дараҷа гарм мешавад. дар шарқи вилоят шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 11-16 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти хатлон ҳавои тағйирёбандаи бебориш хоҳад шуд. вазъи ҳаво дар водиҳо шабона 15-20, рӯзона 28-33 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона 8-13, рӯзона 18-23 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда. дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳ муддат меборад. вазъи ҳаво дар водиҳо шабона 13-18, рӯзона 23-28 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 7-12, рӯзона 15-20 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда. дар баъзе ноҳияҳо боридани борони кӯтоҳ муддат ба қайд гирифта шуда. ба амал омадани раъду барқ ва боридани жола аз эҳтимол дур нест. вазъи ҳаво дар водиҳо шабона 13-18, рӯзона 26-31 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 8-13, рӯзона 22-27 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри душанбе ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда. борони кӯтоҳ муддат меборад. вазъи ҳаво шабона 15-17, рӯзона 27-29 дараҷа гарм мешавад. бинандагони азиз, дар ҳама ҳолат ба шумо тансиҳатию хонаободиро орзу мандем. хайр, саломат бошед.